салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Avto Dushanbe. дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 17-18 мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. якум мошини фурӯшимои Мерседес Бенз мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст бародарон мошин фурӯшӣ боз савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар ёвон нархи мошин 40 000 сомонӣ, ба рублёзира гардонем 249 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 35 57 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшимои ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст мошини 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола ҳуҷҷати танировка. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 20 000 сомонӣ, ба рублёзира гардонем 125 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 44 44 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст мошина айвагон хам мондем. қарор дорад ин мошин дар гисар, нархи мошин 58 000 сомонӣ, ба рублёзира гардонем 362 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 931 42 52 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 22 000 сомонӣ, ба рублёзира гардонем 137 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 66 19 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. ва дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст 1 сола ҳуҷҷат, мултирул, обогрев сидения, кондитсионер. қарор дорад ин мошин дар гисар, нархи мошин 37 000 сомонӣ, ба рублёзира гардонем 231 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 00 69 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои BMW 5 Series мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотор DVD, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст гази евро 4 состояниш созай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 35 000 сомонӣ, ба рублёзира гардонем 218 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 43 73 46. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст 4 баллон нав, хадавои нав, мотор расход надорад, аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Фархор, нархи мошин 32 000 сомонӣ, ба рублёзира гардонем 200 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 44 33 84. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشت ماشین فروشی مای ده تیکو می باشد که سالی برای 6996 объем мотори 1.1 سوزش ورش بنزین گاز коробка передачаш автомат растамош кашидагиай. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст 4 баллони нав документ 1 сола карочи мешини коксметӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 16000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 100 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 25 74 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. نه ماشین فروشی مای اوپل استرا اف می باشد که سالی برای 6997 объем мотори 1.6 سوزش ورش بنزین коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст газ задагӣ нест, фақат бензин қатъӣ гаштагӣ. харидори аниқ занг занем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 31000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 989 01 76 75. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳум мошини фурӯши мои опел астра ф мебошад ки соли барори 6999 объем мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст мошинча нави бад аст, срочно сум дар кора фурӯхта мешавад. мошина учёт бировардагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри куллоб нархи мошин 34000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 212000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 20 18 15. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мои опел астра ҷи мебошад ки соли бароришаш 2000 объем мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст мотори 1.6 инжектор гази евро 4 4 баронав ҳама 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 50000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 312000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 948 88 48 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мои мерседес бенз мебошад ки соли барори 6999 объем мотор 2 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш автомат растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст пусидагӣ задагӣ надорад, любой хелможная проверка ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 68000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 424000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 09 08 34. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мои опел астра ҷи мебошад ки соли бароришаш 2000 объем мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин бензин холи газ задагӣ нест, 4 баллон нав мотор хадавои коробка 100% мотор простой. қарор дорад ин мошин дар турсунзода нархи мошин 45000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 281000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 112 12 88 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мои опел астра ф мебошад ки соли барори 6995 объем мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст 4 электропакет хадавои 100% ҳуҷҷат дорад, мотор тенҷибад бо гап мезанем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 28000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 175000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 88 99 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мои BMW 5 серия мебошад ки соли барори 6996 объем мотор 2.5 сӯзиш вориш бензин газ коробка передачаш автомат растамош кашидагӣ. дар ҳаминҷо соҳиб мошин гуфтааст краска расход дорад, кондитсионер кор мекунад, гази евро 4 документ дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри душанбе нархи мошин 28000 сомонӣ ба рублёзира гардонем 175000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 55 65 17. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯши мои опел Vectra B мебошад ки соли барори 6998 объем мотори 1.6 сӯзиш вориш бензин
коробка передачаш механика, растамош кашидагие. Дарам инҷо соҳиби мошин гуфтааст 1 сола ҳуҷҷат дорад, хадавои мотор 100%, харидори аниқ занг зана. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 28 000 сомонӣ. Ба рубли озира гардонем 175 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 005 66 05 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 17 мошини фурӯши мои Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 10000 объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагие. Дарам инҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, алиш ба ягон Сечка. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Данғара, нархи мошин 50 000 сомонӣ. Ба рубли озира гардонем 312 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 48 46 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.